ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Ҳама каса ба дурӯи азиз созен тинҷен апашко шумоам созен хубен зинда бошен. Ид муборак шавад суни азиз. Худованд чӣ орзуе неке дорен ба орзуи нектон барасен. Имрӯз числа 3 марти соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 128 сомонӣ. дӯстони азизам, дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои арзона қабул кардем. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. шумо фақат то охири видеора тамошо кунед ва форатон ки ай ҳами канал мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардуи азиз апашко дуқа вақти шуморо намегирен, поён да кнопкаи подписатсия ку ҳамура бижқен ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумо да мерава. Подписатсия кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардуи азизам, апашкои азиз, мо навора сар мекунем. лайкора бижиқене ки дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5, сентри ноҳияи 5 даҳ. бардуи азиз, пеши завод гуфтагиай 6 сотиқ заминаи хонаи деэтаҷа кардагӣ. бардуи азиз, хонаи деэтаҷа да ду хона поён да ремонт 100% мешавад. бадуи зиндагӣ кунӣ анабу болои хона да мақсад як хонаи нотамом дора. ҳамин хонаи деэтаҷа да бардуи азиз, як мисол хонаи нотамом доштай, поён да ду дар хонаи тайёр. бо бардуи азиз, беғарзи хонаи деэтаҷа бо ду хонаи дига аделни ҳастай, мешава ҳамагӣ 5 дар хона. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатор 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона, оғил дора, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, балниса, бозор наздик будай. хулоса бардуи азиз, сентрай, ами сентри ноҳияи 5. нархи хонара 280 000 сомонӣ мега, бо муомила дора. номерои десте бардуи азиз, дар рақамҳо WhatsApp ҳам дора. метавонед занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи 5 бихаред. дӯстони азизам, бо диққат гӯш кунед. як подписчики саудотеҷеда замин дар кор будай. дӯстони азиз, як ҳадаи шаҳри Душанбе, тарафи бозори Корвон, гравзавод, Чортут, дарвоза, пости чорякорон, бозори Балх, ҳамин тарафода бардуи азиз 1 ё 1.5 сотиқ замин дар корайша. сотиқш мега то 90 ё 100 000 сомона боша мехарам. бардуи азизам, айми ҷои гуфтагим касе мисол ана 1 сотиқ ё 1.5 сотиқ замин дорен, мисол 90-100 000 сомонӣ мехаридай. бардуи азизам, номерои телефонош ҳастай, касе ки дошта бошен срочно амиякада занг бизанен. номерои телефонош WhatsApp ҳам дора. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десен бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зӯруш мекунем. бисёри бадро ай Тоҷикистон, ай Россия гуфтабуданд ки ягон хонаи арзон ай шаҳри Бохтар бонен. марҳамат бардуи азиз, ина гӯш кунед, як хонаи арзон ай шаҳри Бохтар гап мезанам. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, маҳаллаи Ғайрат, кӯчаи Гулистон. 2 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ. бардуи азиз, соҳиби хона маълумотдагие ки салому алайкум, ҳавлии фурӯшӣ дар назди вокзали шаҳри Қурғонтепа.
маҳаллаи ғайрат, кӯчаи гилистон, бардӯи азиз, 2 сотиқ дар хона дора мега, мақсад ремонт доштаи хона. касе харидори аниқ бошен, бардӯи азиз, ҳамун занг бизана гуфтагиай, нархи хонара 235,000 сомонӣ гуфтисай. 235,000 сомонӣ, хона дар шаҳри Бохтар, ана маҳаллаи ғайрат дабдай. касе харидори аниқен занг бизанед. ай киҷо замин, хона ё квартира дар кораи комментарияи ҳамин видеода бинависен дӯстони азиз. бардӯи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Ҷавонон. 6 сотиқ заминай, 2 дар хона кардагӣ. бардӯи азиз, чӣ хеле гуфтем, 6 сотиқ замин, 2 дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт дора. ана соҳиби ҳамин хона маълумот додагие ки алиша мешава ба хона. мақсад чӣ хеле хона гуфтагия, бардӯи азиз, ё мисол ба квартира боша. хай мисол бо занг зада маълумоти бештара мегирен. нархи хонае ки тамошо кардесен 243,000 сомониш мега. 243,000 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтем, хона дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Ҷавонон. бардӯи азиз, харидорои аниқ метавонен ки занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. нархи зур айне ки бардруи азизам ва пашкои азиз, лайкҳоро серьёзни бижиқен. лайка бижиқен битонен ҳамин видеора ягон группҳо одам падилит сакнен. группҳои ватсапи бародарода, мисол ягон кас хонахар боша, кори хуб мешава. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зарбдор, деҳаи 5 осиёб. 11 сотиқ замин, 4 дар хона кардагӣ, ҳамхел нависагия, 11 сотиқ замин, 4 дар хона. хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот дагия ки хонаи фурӯшӣ, ҳуҷҷатош 100% овсуед дора мега. веран доштаи банияи дарунашда, бардӯи азиз, гуфтагия 11 сотиқ замин, хай мисол деҳаи ана 5 осиёб. дӯстони азиз, маълумоти дар рӯи экран нависагиам. харидори аниқ мега занг бизана, ҷои шид шай, бардӯи азиз, не ки мисол арзон намешидай. нархи хона 235,000 сомонӣ. 235,000 сомонӣ нархи охираш будай. харидори аниқ занг бизанед. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десен, бардруи азиз, дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. дӯстони азизам, мегзарем ба як квартираи арзон. квартира, бардруи азиз, беҳад нархш фасон айне ки бо диққат гӯш кунем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина номаш Регар, дар 9 микрорайони шаҳри Турсунзода мисол қарор доштай. якхонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 35 метри квадратӣ, доми новостройка. квартира, бардруи азиз, ремонташ мақсад ана кардесан, ремонташ мақсад миёна бигем мешава, но тамом да. дӯстони азиз, соҳиби хона маълумот дага ки маълумоти бештара ба телефон мегирен. фақат харидорои аниқ занг бизанем. бардруи азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 135,000 сомонӣ. харидорои аниқ, бардруи азиз, маълумоти бештара ба телефон мегирен. 135,000 сомон квартира дар шаҳри Турсунзода. дӯстони азизам, мегзарем ба як квартираи арзон. квартира, бардруи азиз, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. дӯстони азиз, беҳад нархи зур будай. хай бардруи азиз, як суратш ҳастай, харидори аниқ бошен, занг мезанед, хай дигар суратоша WhatsApp қати мепартоя. квартира қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Ҷомӣ гуфтагиай. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ, доми новостройка гуфтагиай, ремонташ нав. дӯстони азизам, ана соҳиби квартира дигар маълумот додагӣ нест. хай мисол маълумоти дар корира дар рӯи экран навистам. касе харидор бошен, метавонен ки занг бизанен. мақсад берни дом ҳастаи сураташ, мисол дигар суратҳои дарни квартира дар кор бошад, через WhatsApp, мисол ё через ягон барномаи дига мепартоя. нархи квартира 210,000 сомонӣ гуфтагиай. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десен, бардруи азиз, дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бисёри бардро ай Россия, ай Тоҷикистон гуфтавданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Бохтар бимонем. бисёри бардро ай ана Сочиам тамошо мекунанд мора. бардруи азиз, марҳамат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ана
кӯчаи дӯстии халқҳо. духонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 40 метри квадратӣ. доми навастройкаи бадруи азиз квартира ремонт кардагия чӣ хелек дар сурат десен. соҳиби квартира маълумот додия ки ана 2 моҳ пас мақсад буд мешава. хона ремонт шудагия мега наздик гимназияи Аминҷон дар қарор дора. ба мошин алиш намешава. мақсад як хел одамо занг мезана, ака мега мошин метавон болоисум. хеле вариант бардруи азиз мақсад алиш намекардай ба мошин. нархи квартира 320 000 сомонӣ. дарни квартира ремонт кардагия беруни дом бардруи азиз 2 моҳ пас месупоранд. харидории аниқ занг бизанед. хайна хеле бардруи азиз ҳапашко ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хонаҳои арзон морӯӣ карданд ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархушона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд. бардруи азиз барои дастгирии мо фақат ҳамия дона лайки бепла биҷиқен ва бардруи азиз битонен ҳамин видеоро мақсад группҳои ватсапи бародару дароӣ кунен. ягон кас хонахар боша ай ҳамин канали мо хона биёва беҳад як кори хуб мешавад, мумкин кори савобам шавад. суни азиз барои бардруи азиз дастгирия фаромӯш накунед, дона лайки бепла биҷиқен ва дар комментиара бинависед ки мисол ай куҷо хонатон дар корай. хона дар кор набоша, просто бинависед ки сауду теҷаи беҳтарин видео. мо бардруи азиз ана дастгириш моро мебинем, бо хела хирсанд мешавем. агар ягон кас мисол замин, хона, квартира, мошин барои реклама дошта бошен, метавонед ки нами рақамҳои десен танҳо дар ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем, рекламаи киногида хулоса. инами рақамҳо да танҳо дар ватсапш бинависед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.